абубакр муҳаммад ибни закариё ибни яҳьёи розӣ 28 августи соли 865 дар рай ба дунё омадааст. ӯ файласуф, олим ва табиби бузурги форс соҷик буда, аз овони ҷавонӣ ба касби заргарӣ ва саррофӣ шуғул кардааст. аз 40 солагӣ ба омӯзиши тиб ва фалсафа рӯ оварда ҳардуро ба хубӣ фаро гирифт. баъд аз ин роҳбарии идораи бемористони рай, пас он бемористони бағдод ба ӯ супорида шуд. чанд вақт табиби дарбори амири хӯросон абусолеҳ ибни исҳоқи мансур, соли вафоташ 915 низ будааст. чунончи аз китоб ул асрор ва китобуссирил асрори худи вай бармеояд, ӯ як қисми умрашро дар мовараунаҳр гузаронидааст ва бо доираҳои илмии ин кишвар робитаҳо доштааст. аз закариё осори гаронбаҳое боқӣ мондааст. ибни надим 164, қифтӣ 133, беруни 184, абу усайбия 234 асарро ба ӯ нисбат медиҳанд. аз осори фалсафии розӣ фақат порчаҳое дар зимни асарҳои муаллифони мутаахир ва ҳарифони ғоявияш боқӣ мондааст. усули фалсафии розӣ аз исботи қадимияту абадияти 5 ҷавҳар модда, замон, макон, офаридгор ва нафс иборат аст. афкори фалсафии розӣ бо ақоиди ҷараёнҳои гуногуни динию фалсафии шарқӣ мусалмонӣ, муътазилия, ашъария, исмоилия ва ҳатто баъзе усули маъовия созгор буд. бинобар ин абулқосими балхӣ, шаҳиди балхӣ, форобӣ, абуҳотами розӣ, носири хусрав ва дигарон бар радди фалсафаи ӯ кӯшидаанд. розӣ дар боби тиб зиёда аз 60 асар таълиф кардааст. муҳимтарини онҳо китоб ул ҳовӣ ё алҷомеъул кабир 30 ҷилд ва китоб у тиб ил мансурӣ ё алқонун ул мансурӣ 10 ҷилд буда, тамоми илмҳои тиббии асари розиро фаро гирифтаанд ва ба инкишофи минбаъдаи илми мамлакатҳои шарқи мусалмонӣ таъсири калон расонидааст. ин асарҳо дар қарни 12 ба забони лотинӣ тарҷума шуда, дар арзи чандин аср барои табибони ғарб дастури аввалин дараҷа будааст. закариё дар асарҳояш атиб ул мулкӣ ва атиб ул фуқаро ғояи табобати фардиро тарғиб кардааст. вай дар атиб ул фуқаро, ки барои омма навишта шудааст, бемориҳои роиҷ, роҳ ва воситаҳои осонӣ дар шароити хона, пешгирӣ ва табобат кардани онҳоро тавсия кардааст. ӯ дар китоб ул ҷадарӣ вал ҳасба ном асараш нахустин бор обила, сурхак ва роҳҳои талқиҳӣ, яъне гул буридан, онҳоро ба таври возеҳ тавсия карда нишон додааст, ки ин бемориҳо такрор намешаванд, яъне як кас ду бор гирифтори обила ва сурхак намешавад. ин китоб ба забони лотинӣ, юнонӣ, инглисӣ ва немисӣ тарҷума шуда 40 маротиба нашр гардидааст. олими инглис ҷекнер танҳо баъди нашри инглисии ин асар усулҳои талқиҳи обила ва сурхакро пешниҳод карда буд. розӣ аз нахустин табибҳоест, ки тибро бо таҷриба ва амалия пайваста аст. ӯ ин корро бо роҳи ҷорӣ кардани таърихи беморӣ, ки дар тибби имрӯза маълум аст, ба анҷом расонидааст. китоб ул ҳовии ӯ ҳақиқатан дар заминаи чунин таърихҳои беморӣ таълиф шудааст. закариё дар соҳаи ҷарроҳӣ низ чандин ихтироъ ва кашфиёт дорад. вай аввалин бор асбоби бегонаро тавсия кард. пумба яъне пахтаро барои бастан ва зеҳро барои духтани ҷарроҳат ба кор бурд. вай тавсия кардааст, ки ҳангоми ҷарроҳии саратон яъне рак, бофтаҳои атрофии онро ҳарчи бештар бурида ҷояшро доғ кардан зарур аст. аз осори кимиёвии розӣ китоб ул асрор ва китобуссирил асрор бармеояд, ки вай инфилоотӣ яъне реаксияҳои кимиёвии таҳлилу таркибро медонистааст. ғояи назарияи гармизоҳ яъне флогистон ва таснифоти ашёро бар ашёи маъданӣ, растанӣ ва ҳайвонӣ пешниҳод кардааст. ба ӯ тарзи тоза кардани фузулот, кибрит, роҳҳои ҳосил кардани қаламиқ, кислотаи намак ва шиша маълум будааст. дар умум агар бигӯем, розӣ донишманди табииёт, ҳайат, нуҷум ва риёзиёт низ будааст.
розӣ дар охири умри худ нобино шуда дасташ аз кор монда будааст. ниҳоят 25 октябри 1925 аз олами фонӣ даргузашт.